салом алейкум дӯстон. Дар масъалаи ҳамин Тоҷикистон шикоят бисёр шид, ки каналҳои Тоҷикистон гум мешавад, пайдо мешавад, айби чӣ боша. Бародарои проблема ҳама дар шидаи Тоҷикистон ҳам хеле проблема, технически проблема боша, мавҷа камка бошанд, ай спутник шидагиай. Ина бародаро нигоҳ кунен, качество чанд ай? 44, 43. Ягон бори хеле нашидавад. Он ҳайрон ки аз чӣ сабаб ҳамин шидагиай. Ба ҳамин хотир баъзе ҷо да кор кесай, баъзе ҷо да кор накесай, баъзе ҷо да антеннаҳои 90 як да кор кесай. Ба ҳамин хотир антеннаҳои калон бигиред, лаганои калон бигиред. Ай 90 як да культурна кор мекунад. Ини майдо да 50 80 ёда нагирифтесан. Бародаро, ба ҳамин хотир антеннаҳои калон мегиред. 90 80